салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Амонатбонк яке аз бонкҳои азими давлатии Тоҷикистон ба хариди саҳмияҳои ҷамъиятӣ саҳомии бархурдаи Сангтуда оғоз кардааст. Сайфулло Салимов, сухангӯи Амонатбонк, гуфт, хариди саҳмияҳо рӯзи 13 май шурӯъ шуд ва ҳар саҳмияҳоро бо қимати $10 аз соҳибонаш мехаранд. ба гуфтаи ӯ, бонк ба назоратдошти қурби расмии ин маблағро бо сомонӣ пардохт мекунад. Агар саҳмияи Сангтударо дошта бошед, пас 2 соли дигар, яъне то соли 2021 фурсат доред онро ба Амонатбонк биёред ва дар ивази онҳо пулеро, ки тақрибан 23 сол пеш пардохтаед, бигиред. Сайфулло Салимов гуфт, аллакай мардум аз хариди саҳмияҳо огоҳ шуда ба бонк муроҷиат карданд ва маблағи саҳмияҳо ба аввалин муштариён пардохта шуд. ҳукумати Тоҷикистон имсол барои хариди саҳмияҳо аз соҳибонаш аз буҷа 10 миллион сомонӣ ё каме беш аз $1 миллион ихтисос додааст. ҷамъияти Сангтударо давлати Тоҷикистон соли 1996 барои бунёди нерӯгоҳии Сангтуда 1 дар ноҳияи Данғара ташкил дод ва саҳмияҳои онро ба мардум фурӯхт. Дар он сол саҳмияҳоро бо қимати 3000 рубл воҳиди пули ҳамонвақта, Тоҷикистон 3000 рубли соли 1996ро бо $10 ҳисоб карданд. теъдоди саҳмияҳои фурӯхташударо мақомот ошкор намекунанд, аммо он замон давлат аз фурӯши саҳмияҳо $500,000 ба даст овард ва қарор буд, ки онро барои сохтмони нерӯгоҳи Сангтуда 1 харҷ кунад. Аммо ба сабаби идомаи ҷанги дохилӣ ва набуди пули кофӣ сохтмони нерӯгоҳ оғоз наёфт ва тархи нерӯгоҳ то соли 2005 иҷро нашуда монд. дар он сол Тоҷикистон бо Русия барои сармоягузорони сохтмонии нерӯгоҳ созишнома баст ва ҷамъияти Сангтуда барҳам доданд. дар қарор гуфта мешуд, ки бо вуҷуди аз байн рафтани ҷамъияти саҳомӣ, ҳуқуқи саҳмиядорон пой барҷом мемонад. айни замон тақрибан 75% саҳмияҳои нерӯгоҳи Сангтуда 1 дар дасти ширкати давлатии Русия Росатом ва Интерпаоэс ва 25% дигар дар ихтиёри Тоҷикистон қарор дорад. сохтмони нерӯгоҳ соли 2006 оғоз ёфт, соли 2009 ба анҷом расид. қудрати нерӯгоҳ 670 мегаватт дар 1 солро ташкил медиҳад ва дар 3 моҳи имсол бештар аз